суқути ситораи санъати тоҷик дар гузашти Баҳром Ғафурӣ. Баҳром Ғафурӣ овозхони маъруфи тоҷик дар синни 44-солагӣ бар асари садамаи нақлиётӣ даргузашт. имрӯз 7 август яке аз наздикони овозхон ба Спутники Тоҷикистон гуфтааст ки махсус ҳангоми ҳаракат дар роҳ тахминан соати 4 субҳ дар роҳи рӯбарӯи донишгоҳи омӯзгории шаҳри Душанбе ба садама дучор шуда ӯро ба корпуси панҷуми шифохонаи қарияи боло интиқол доданд, аммо барои наҷоти ҷонаш чизе аз дасти пизишкон сохта нашуд. ӯ ҷон ба ҷонон таслим кардааст. Баҳром Ғафурӣ яке аз ситораҳои дурахшони санъати мусиқии тоҷик таи 20 соли охир буд ки бо услуби хосу садои нотакрораш беш аз 10 албом ҳадияи мухлисонаш карда буд. дар миёни мардум албомҳои ӯ «Мелоди орзу», «Ошиқи рӯят» ва «Муҳоҷирбача» маҳбубияти хос доранд. Баҳром Ғафурӣ 29 феврали соли 1976 дар деҳаи Ҳазрати Мавлоно ноҳияи Рӯдакӣ Собиқ Лелин таваллуд шуда хатмкардаи факултаи иқтисоди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон буд. чандин маротиба аз сӯи созмонҳои мусиқӣ унвони ситораи сол ва овозхони беҳтаринро ба даст овардааст. ин бори аввал нест ки дар пайи фоҷиаҳо ситораҳои санъати Тоҷикистон суқут мекунанд. дар замони шӯравӣ Муқаддас Набиева ва Наргиз Бандишовия дар пайи садамаи нақлиётӣ дар оғози ҷанги шаҳрвандӣ Караматуллои Қурбон аз тери гурӯҳи силоҳбадаст. дар таҳаи дуввуми асри ҷорӣ Суҳроби Сафарзод ва Субҳони Саид низ дар пайи маризӣ дар айни авҷи эҷод саҳнаи мусиқии тоҷикро тарк карданд.